интернет вуҷуд дорад ва дар онҷа оиди як маълумот, оиди як масъала даҳҳо маводҳое ҳастанд ки яъне эътимоднок нестанд. Файзуллоҷон Сафаров, муҳаққиқи илмҳои техникӣ ва барномасози ҷавони тоҷик, дар андешаи сохтани Гугли тоҷикӣ дар интернет мебошад ки он системаи миллии ҷустуҷӯ ном мегирад. Ин барномасози тоҷик мегӯяд ки ҳоло дар фазои интернет наметавон маълумоти мукаммалу мӯътамадро оид ба мавзӯъҳои дилхоҳ, шахсиятҳо, шаҳру ноҳияҳо, макону мавзеъҳои тарихӣ ва дар умум Тоҷикистон аксаран пайдо кард ва тасмим гирифтем ки бо сохтани ин системаи ягона кори истифодабарандагони интернетро дар Тоҷикистон осон гардонем ва онҳо бо ворид шудан ба он дар бораи ҳар чӣ вобаста ба Тоҷикистон маълумоти муфассалу мӯътамад пайдо созанд. Файзуллоҷон Сафаров гуфт ки системаи мазкур маҳз ба хотири ҳифзи манофеи миллӣ мебошад ва мо кӯшиш менамоем ки дар ибтидо зиёда аз 600 мутахассиси соҳаи технологияи иттилоотиро ба ҷои кори доимӣ ва маоши арзанда таъмин намоем ва дар оянда теъдоди кормандони мо ба 1000 нафар хоҳад расид. мо дар робита ба ин ва дигар паҳлӯҳои фаъолияташ бо Файзуллоҷон Сафаров суҳбати мухтасаре доштем ки ин лаҳза пешниҳодатон месозем. соли 2021 барои башарият соли осон набуд. Соле буд ки ҳамагирии вирус эҳсос мешуд. Башарият тақрибан таваққуф карда буданд ва мисли солҳои пеш кор намекарданд. Таваққуф буд дар коргоҳҳо. Вале вақте ки ҳисоботи солонаи шуморо ба унвони як ҷавони огоҳ, муҳаққиқ, барномасоз дар фейсбук хондем, хулосаамон ҳамин буд ки агар ҳар нафар дар анҷоми сол ҳамин гуна як ҳисоботи махсуси худро дар пеши худаш бигзорад ки ман чӣ кор кардам, чӣ хидмати ба мардум кардам, ҳадақал чӣ хидмати ба худ кардам. Вақте инсон самимона барои худаш хизмат мекунад, ба таври автоматӣ ин хизмат ба мардумам таъсираш мерасад. Як нуктаи аввали ҳисоботи шумо дар фейсбук диққати мара ба унвони як журналист ҷалб кард ва маро овард барои суҳбат кардан. 21 китоб хондантон дар соли 2021 рамзӣ буд. Дар соле ки вирус буду, ҳамагири вирус буд, имкони китобхона бештар доштем. Чӣ китобҳоро хондед ва бардошти ниҳоитон чӣ гуна аст дар ин маврид? кулли китобҳо бигирем, мо беғарз айоне ки масалан мақолаву маҷалаву матлабу онҳоро мо ба инобат нагирифтем ва ҳамун китобҳое ки масалан китоб буданд, дилхоҳ китобҳо буданд дар инҷа китобҳои техникӣ буданд, китобҳои фалсафӣ буданд, китобҳои илмӣ буданд, китобҳои амалие буданд ки карем дар асоси таҳқиқоти худмон, зеро ки мо як ширкатеро таъсис додем дар корҳои қаблиямон, яъне анализҳои қаблиямон, яъне ба истилоҳ тадқиқотҳои қаблиямон, ба мо лозим буд адабиёте ки бо он адабиёт яъне кор карда шавем, мо соҳаи худмона, ширкати худмона ба дурустӣ таъмин кунем ва ба дурустӣ рақобати байналмилалида устувор бошем. Ақл, ҳамун хират, ҳамун дасту пое ки фарз кунем ки олмонӣ дора ё ки ҷопонӣ дора, дилхоҳ миллати мухталиф дора, мо ҳам дорем ва шояд ки мо бо хубтар, қавитар дошта бошем. Ва дидгоҳи мо дӯсти азизам камтар васеътар аст. Шумо аз мо огоҳ ҳастед, мо васеъ яъне ки мо объективӣ мебинем. Дар ин китобҳо, дохили ин 21 китоб ҳама гуна буданд ва яке аз онҳо ин оиди ами маълумоти муътамад, маълумоте ки шаке дар он вуҷуд надошта бошад. Зеро ки имрӯз шумо медонед ки интернет вуҷуд дорад ва дар онҷа оиди як маълумот, оиди як масъала даҳҳо маводҳое ҳастанд ки яъне эътимоднок нестанд ва мо яке аз ҳамин китобҳои мо буд ки чӣ гуна маълумоти бо эътимод ва сарчашма дошта бошад ки мардум аю бигирану ва дар зиндагиашон муфид, яъне ки ҳамчун як лозима истифода бурда бутонанд. Дӯстон, ҳадафи шумо аз хондани ин китобҳо ташкили як марказ буд, як системаи миллӣ ки тавонанд тавассути интернет маводҳои худиро ҷустуҷӯ кунанд, ёбанд, эътимоднок бошанд, яъне сарчашмаи мӯътамад бошад. Чун имрӯз Google бесаронуг аст. ҳар ки як саҳифае мекушояд, ҳар ки як худро ба қайд мегирад, метавонад дилхоҳ маълумота бигзорад, ҳатто дилхоҳ навора пахш бикунад. Яъне имрӯз минбар барои паҳн кардани маводҳои бидуни эътимод фароҳам аст. Яъне манзури шумо ташкили системаи миллии ҷустуҷӯ аст ки аллакай намунаи ҳоло таҳрирхоҳи онро аллакай шумо дар интернет мондед. чӣ водор кард ки ташкил бикунед ҳамин системаро? Барои ташкили ҳамин система ба куҷо рафтед? Бо киҳо машварат кардед? дар асоси се рукн. Рукни аввал ин системае ки айни замон, яъне мурури замон аст ва лозим аст имрӯз.
яъне имрӯз зиёда аз 100 000 донишманду донишҷӯ дигар яъне маълиму олимое дорем ки ниёз ба маълумоти адабиёти тоҷикӣ доранд, зеро ки на ҳамагон имрӯз дар мардуми мо забонҳои мухталифа медонанд, яъне забонҳои хитоӣ ёки англисию русию ва ғайраҳоро. мо ҳамчун миллати соҳиби истиқлол бояд як баъза, яъне ба истлоҳ як манобеъе дошта бошем ки доимо дилхоҳ маълумота дошта бошем. фарз кунем ки як ҷавоне ки дар Душанбе зиндагӣ мекунад мехоҳад ки маълумоте оиди фархор бигирад, аммо як маълумоти эътимоднок дастрас нест. агар чӣ бошадам як маълумоте ки масалан кӯҳна аст. ҳатто ҳамун сомонаҳои ноҳияҳо ҳам дигар аз нав кор накарданд. маълумотое ки дар сомонаҳои ноҳия аст, чун ҳама ноҳияҳо сомона доранд. обновление мегӯянд ба истилоҳи яъне техникӣ обновление нашуданд. чӣ водор кард? ва ин тадқиқоти 6-солаи мо буд ки мо яъне ки зиёда аз 100 миллион дархост дорем, яъне дархост бо воситаи Google, Яндекс, дигар мейл, дигар вақти мо вақте ки ташхис карда буромадем ва мо мутмаин шудем ки ин система барои мо ҳатмист ва зарурист ва мурури замон аст ва ояндабахш аст. яке аз ҳадафҳои чоруми стратегияи миллии мо аст, яъне рақамикунонӣ аст. ва аз ҳама муҳимаш мо имрӯз тақрибан ба шумор гирифтем тақрибан 1000 та ҷавони ихтисоснок, яъне ба истилоҳ барномасозу иқтисодону барномарезу дигар мутахассисони соҳаи технологияи иттилоотӣ истифода мекунанд, кор мекунанд ба як маоши хуби замонавӣ барои пешбурди манофеи миллӣ. сомиёни арҷуманд, шумо барномаи ҷавонии маърифатафрӯзро аз радиои Фарҳанг мешунавед ва дар суҳбати мо муҳаққиқи илмҳои техникӣ ва барномасози ҷавон Файзуллоҷон Сафаров ҳузур доранд ки дар андешаи сохтани Гугли тоҷикӣ дар интернет бо номи системаи миллии ҷустуҷӯ мебошанд. дар суҳбатҳои қабл аз сабтӣ зикр кардед ки аллакай ба чанд ниҳод сар задед, идеяи худро гуфтед. чӣ гуфтанд? аксарияти намояндагои масалан ҳукумати давлат ва аслан ҷомеаи шаҳрвандӣ яъне ба як мавзӯи хубу замонавӣ қабулш кардан ва баҳои хубам доданд. дар кадом марҳилаи сохтан ҳастед ва чӣ дастгириҳо зарур аст барои ин ки шумо комилан ин системаи худро роҳандозӣ бикунед дар интернет? аслан барои мо аллакай мактуб омода карда истодаем барои вазорати саноат ва технологияи навини Тоҷикистон, зеро ки масъули ин бахш ҳамун вазорат аст ва барои мо ҳам як посухи дуруст ҳам омад ки омодаанд моро дастгирӣ кунанд ва айни замон барои мо мутахассисони лозим ҳастанд ки дар ин бахш яъне барномасозии соҳаи забонҳои PHP, забонҳои JavaScript, забонҳои муосири барномасозӣ ба истилоҳ бо забони Python лозим аст ки барои мо яъне ҳамчу фаъол омада қатъи мо ҳамкорӣ кунанд ва системаи миллиро дар асоси ҳадафи миллӣ, дар асоси манофеи миллӣ пеш барем. чӣ гуна метавонанд бо шумо ҳамкорӣ кунанд ё бантон ба чӣ васила? барои мо лозим аст барномасозоне ки соҳаи PHP қати забони барномасозии PHP қати кор карда метавонанд, забони барномасозии JavaScript қати кор карда метавонанд, CSS қати кор карда метавонанд. умуман ҳамун мутахассисоне ки дар соҳаи технологияи иттилоотӣ кору фаъолият мекунанд метавонанд бо рақамҳои 93 505 67 68 тамос бигиранд. худи ман ҳастам Файзуллоҷон Сафаров. ва ҳамзамон дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳамзамон метавонанд бале дар сомонаҳои иҷтимоӣ ба Facebook, Одноклассник, Twitter, Instagram бо ҳам унвони Файзуллоҷон Сафаров яъне навишта кунанд ва мо метавонем ки ҷавоб бутем ва вохирӣ кунем, як ҳамоҳангӣ бикунем. хуб, шакли намунавии барноматона ба кадом суроға метавонанд аз интернет бубинанд? cmg.tj қати метавонен дохил шавен ва бубинен. ин яъне ба унвони як хеле ки шумо Бахтиёрҷон қайд карден Гугли тоҷик яъне Гугли миллӣ мешавад ки дар он тамом яъне дилхоҳ маълумоти бо эътимод, маълумоти лозима, зарура ёфта мешавад, дастрас карда мешавад. дар ин ҷода ба шумо барор мехоҳем, кӯмак мехоҳем. чӣ нуктае буд ки зикр накардед дар ин маврид? хеле ки дар паёмашон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муъаззами миллат қайд кардан ки бояд ҳар як шахс, ҳар як фарди ин солимфикри ин ҷомеа бояд дар фикри имрӯзу ояндаи миллату давлат бошад, зеро ки мо накунем ягон кас омадан барои мо беҳбудию ва ободӣ намекунанд. ба ҳамин хотир аз яко яки шумо хоҳиш дорем ки ҳар як рӯзе ки сипарӣ мешавад ҳатман гузориши он рӯза дошта бошем ки оё ба манофеи шумо гузашт, оё ба бадии шумо гузашт, чӣ кунем ки ҳамин рӯзу солу моҳе ки сипарӣ мешавад барои худи шумо манфиати хубе бибахшад. сипос ба шумо. воқеан ҳам ҳоло бахши тоҷикии интернети ҷаҳонӣ шакли комилро нагирифтааст ва мо камиан дар кам бо забони тоҷикӣ маълумоти мӯътамадро аз интернет
интернет пайдо ва истифода карда метавонем. дар солҳое ки ба унвони рушди саноат эълон гаштааст, мустаҳкам кардани бахши тоҷикии интернет айни муддао мебошад. Файзуллоҷон Сафаров ки дар ин самт гом ниҳодааст, бо шумо якҷоя дар амалӣ гаштани ҳадафҳояш барор мехоҳем. Бахтиёр Раҳмониён будам бо шумо. Сарфароз бошед.